Постараемся, чтобы мақомоти оҷонсии хизмати давлатӣ назди раиси ҷумҳури тоҷикистон мегӯяд маҳал дар таъини мансаб дар тоҷикистон нақш надорад ва намояндагон ягон минтақа дар гирифтани мақом бартарӣ надоранд. дар ин бора оҷонсӣ дар як нишасти хабарӣ дар душанбе суҳбат кард ва гуфт зимни таъин адолат аз назари минтақа риоят мешавад. хоб вилояти суғд 24.1%, вилояти хатлон 38.7%, шаҳри душанбе 10.5%, шаҳр ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ 17.3%, зодагони идм 0.2%, бадахшон 8.9% хизматчиёни давлатӣ дар соҳаи хизмати давлатӣ фаъолият мекунанд. ҳар се моҳа ин ҳолатро мо назорат мекунем. ягон пасту баландиҳо дар таъини хизматчиёни давлатӣ дар маҳал дида намешавад. бархи коршиносон ҷуғрофияи номзад ва робитаҳои хештутаборӣ бо мансабдорон дар вақти таъини мансаб аз имтиёзҳои номзад дар тоҷикистон ном мебаранд. ин интиқодҳо чандин маротиба садо додааст. масъулини оҷонсии хизмати давлатӣ иддаои муҳимияти маҳал дар таъини мансабро рад ва аммо вуҷуди хештутаборӣ дар таъини мансабҳои давлатиро таъид мекунад. фаъолияти хешовандони наздик дар мансабҳо ба доираи ваколатҳои мақомоти зидди коррупсионӣ дохил ҳаст, лекин мо ҳам дар рафти санҷишҳо чунин масъаларо ҳатман месанҷем ва мо ҳам ҳолатҳо ошкор кардем. ман ҳолатҳои мушаххас гуфтанӣ нестем, мо санҷишҳоро кам кардем. ҳамин хел ҳолатҳо аз тарафи агентии хизмати давлатӣ ҳам ошкор карда шудаанд. пас аз санҷиши оҷонсии хизмати давлатӣ дар бахши мутахассисони заминсозӣ ҷамоату шаҳракҳо дар 5 моҳи соли ҷорӣ 138 мутахассиси заминсоз дар ин мақомот аз мансаб канор шуданд. санҷиши оҷонсӣ нишон додааст ки ин афрод маҳорату малакаи кор дар мақомашонро надоштаанд.